Ассалому алейкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, дар ин навор ки имрӯз пешкаши шумо карда истодаам, мехоҳам шуморо хурсанд созам дар мавзӯи патент, дар мавзӯи регистратсия якчанд маълумотҳои беҳтаринро ҷамъ карда гирастам ки нафарҳое ки дар дил ташвиш доранд ки тӯли 3 моҳ патент накардан ё ин ки регистратсия накардан дар давоми карантин ташвиш нашавед. дар ин видео шуморо ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. дӯстони азиз, нафарое ки шабакаи моро якум бор дида истодаед, ҳатман обуна шавед, чунки Голос Мигранта аз аввал ба фоидаи муҳоҷирон буд ва ҳамин хел боқӣ мемонад, худо хоҳад. дар оянда проектҳои беҳад калон дорем барои пешравии шумо аст. барои аз мо ҳам муҳоҷирем, бар инҷо коркунӣ омадагӣ ҳастем. мо шабакаи Голос Мигранта кӯшиш мекунем ки шуморо аз корҳои сиёҳ барорем. кӯшиш мекунем ки шуморо аз корҳои сиёҳ барорем. ин яке аз шиори асосии ман аст. барои ҳамин хотир ман чанд бор бо бизнесменҳо вохӯрдам, аз онҳо интервю гирифтам ки мотиватсияи шумо боло барояд, яъне ки шумо дигар хел фикррониятон алиш шавад ва чӣ хеле ки видед мо тренинг ташкил карда будем ва дар оянда ҳам бисёр як проектҳои калон дорем ки мехоҳам ки муҳоҷирони мо қисми зиёдашон бизнесмен шаванд, бизнес кунанд. хулосаи гап, шабакаи Голос Мигранта ба фоидаи шумо аст. агар ки обуна мешавед, ҳатман ки пушаймон намешавед. ва ҳамчунин навори моро ба ёру дӯстони худ падилитса кунед тариқи WhatsApp, Viber, имо намедонам бо дигар намуди мессеҷҳо. қати ин як хоҳиши бародарона буд албатта. ва пеш аз сар намудани ин видеоямон ки дар бораи патенту регистратсия ҳаст, бисёриҳо барои кор менависанд, кор дар кор, кор дар кор. вохӯрдам як силкаеро ки дар интернет рост ба Яндекс шуморо равона мекунад. силкаро дар поён мемонам. кор дар Яндекс курьер, ҳам бо мошин, ҳам пиёда. дар он ҷо медароӣ, силка медароӣ, зуд шуморо ба сайти Яндекс мепартояд, Яндекс форма. дар он ҷо фақат ном менависию, номери телефонатро отправить мекунӣ, онҳо худашон ба шумо занг мезананд. пиёда дар Москав ва Питер будааст ва бо мошин дар тамоми шаҳрҳо. соати корияш 200 рубл пиёда, 300 рубл бо мошин. ин тақрибан ҳамин хел маълумот аст. худотон метавонед ки амон номтона нависед, рақами телефонро монед, вақте ба шумо занг мезананд ва пурратар саволу ҷавоб қатшон мекунед. масъалаи ҳуҷҷатгузорияш беташвиш, инқадар сахти бад нест. хулоса занг занед. ва чизи дигаре ки бисёриҳо аз ман ҳар рӯз қариб мепурсанд ин аст ки бародар, медонед чи вақте карантин буд, шумо ҳам сартон гаранг буд, ман намехостам шуморо бо ҳар гуна рекламаҳо гаранг кунам. бисёриҳо ҳаминро дигар хел фаҳмиданд. мегӯянд ки барои чӣ шабакаи даво ва шабакаи роҳнамо реклама намекунед. дӯстони азиз, шабакаи даво, ширкати даво аниқтараш ширкате аст ки бо фурӯхтани доруҳои гиёҳӣ ҳамаи муҳоҷирон аллакай мешиносанд онро. мо бо онҳо ягон гапҳоямон нагурехтааст. мо бо онҳо кор карда истодаем. фақат карантин ки буд, нахостам шуморо гаранг кунем. ва ҳамчунин ширкати роҳнамо телефонҳоро бо нархи арзон доставка Москва та тамоми шаҳрҳои Россия карда истодааст. беҳтарин телефонҳо бо нархи арзон аст. рақамҳояш шуморо ҳамат занг занед. агар зиқ шуда бошед барои реклама, ман реклама. дӯстони азиз, акнун мегузарем дар бораи регистратсия. бисёриҳо фикр карданд ки агар регистратсия дар вақти ҳамин 3 моҳаи карантин накарданд, пас онҳо нарушенӣ карданд. не дӯстони азиз. Валентина Чупик ки қариб ҳамаи шумо мешиносед ва бародарамон як юристи ки аллакай қариб ҳама мешиносад, Муҳаммад Собиров, бо ӯ ҳамкорӣ мекунад, яъне ки дар як офис кор мекунанд. онҳо ба НВД Русия мактуб фиристоданд ки ба мо ҳамин укази президентро пурратар карда фаҳмонед. дар он ҷо вақте ки ба онҳо ҷавоб гардонданд, дар он ҷо навишта шудаи аст ки регистратсияи нафарҳое ки дар давоми ҳамин карантин буд мешавад, аз ҳамон рӯз боз 93 рӯзи дигар продлит карда мешавад ба таври автоматӣ. масалан, агар регистратсияи ман 1 май тамом шудагӣ бошад, боз 93 рӯзи дигар продлит карда мешавад. аз ҳамин хотир баъд аз 15 июн шумо метавонед рафта дар ягон ҷойҳои дигар регистратсия кунед озод. барои вайрон нашудани амин будубоши шумо автоматӣ продлит кардагӣ ҳастанд регистратсияҳои ҳар нафаре ки аз 15 июн
то аз 15 март то 15 июн дар ҳамин байн буд шудагӣ бошад. агар ҳарчанд ки ман баъзеҳо мегӯянд шафшаф накун, шафтолу гӯ, бисёри бачаҳо намефаҳманд. ман маҷбур мешавам ки ҳам хали сода карда фаҳмонам. мутаассифона бисёриҳо зуд мефаҳманд, баъзеҳо намефаҳманд. болои ҳамин қадар фаҳмондагиҳоям ба ман боз занг зада бо мепурсанд ки бародар амимада як хушрӯ бифаҳмон, ман ҳамҷа нафаҳмидам. бачаҳо касе ки регистратсияш ай 15 март то 15 июн дар ҳамин дохил буд шудагӣ бошад, ба таври автоматик 93 рӯзи дигар продлик карда мешавад. хуб, масъалаи регистратсия як тараф. дар масъалаи регистратсия бо як хабари хуши дигар ҳаст. нафарҳое ки муҳоҷир ҳастанд, масалан ман худам патент месупорам, гражданство надорам, вале хона дорам, хонаи шахсӣ дорам, метавонам ки дигар мигрантҳоро дар хонаи худам регистратсия кунам. ҳамин чиз аввал мумкин набуд. танҳо метавонисти худата регистратсия кунӣ, ҳатто зани фарзанди худата наметавонисти. ҳоло мумкин аст. ҳар дилхоҳ муҳоҷире ки хонаи худро дорад метавонад ки дигар муҳоҷиронро регистратсия кунад. хуб, боз як хабари хуши дигар дар бораи регистратсия. нафарҳое ки хона доранд метавонанд ки приложение госуслугиро скачат карда пурра регистратсия кунанд худашона ва якун первичная регистрация ҳаст ки ягон нафаре ки аз тоҷикистон мебиёянд тариқи ҳамин приложениашон онҳоро регистратсия кунанд. чиқадре ки дар мфц мекунем ку ҳамин хел баъд продлениашон барои продлит кардани регистратсия аллакай вай дар мфц мешавад. ҳаминашам хуб аст. ҳамин тарaf рафта очида дигар ҷо наместию. ягон нафарат ки аз тоҷикистон омад тариқи приложение гирифта дар хонаи худат онро метавонӣ регистратсия кунӣ. ин буд се хабар дар бораи регистратсия. хуб, мегузарем ба қисми патент. дӯстони азиз, онҳое ки 3 моҳ патент насупориданд, патентҳои шумо ҳоло ҳам фаъол аст, яъне аннулировать шудагӣ нест. натарсед. он баъзе видеоҳое ки шумо тамошо кардед дар баъзе ҷойҳо, ман намедонам онҳо аз куҷои хулосаҳоро меоранд. бозам валентина чупик вақте ки маълумотро равон кард, яъне саволро равон кард ба мвд ки ҳамин укази президентро пурратар фаҳмонед, чунин ҷавоб омадагӣ аст ки нафарҳое ки аз 15 март ин тараф пули патент насупоридаанд, патенти то 15 июн патенти онҳо сӯхтагӣ ҳисоб намешавад. яъне ки 16 март ман худам 30 март бояд патент месупоридам, насупоридам. ҳоло пеш аз фармони президенти путин 24 апрел биромад. ман аллакай як моҳ пеш патент насупоридам. тақрибан ҳамин ҳис кардам ки ягон гап мешавад. 30 март патенти худро насупоридам ва хушбахтона бинед ки аз 15 март насупоридагиҳо патентшон сӯхтагӣ нест, аз манам сӯхтагӣ нест. ва то 15 июн касе ки насупоридааст беташвиш. агар касе супоридааст патенти шумо дар моҳи июл август ҳисоб карда мешавад. инро аз куҷо гуфта истодам ман? ҳамин бародарамон муҳаммад собиров нофаҳмида моҳи мартро супоридагӣ буд ва ҳоло мо даромада лични кабинеташро нигоҳ кардем. ман скриншот дар инҷо мемонам. ҳоло онҷо навистагӣ аст ки шумо моҳи июл август сентябр октябр месупоред, июнро намесупоред. моҳи июнаш аллакай супоридагӣ шудааст. ва ҳар касе ки дар москав патент дорад амон лични кабинеташ дарояд як бор бибинед, дар онҷо нишон додагӣ аст ки шумо калом моҳҳоро бояд супоред. хуб дӯстони азиз, яъне ки касе супорид насӯхтааст, касе ки насупорид, касе ки супорид пулаш насӯхтааст, дар моҳҳои оянда гузаштагӣ аст. агар касе ки насупорид патенташ насӯхтааст. хуб бибинед, ман 30 март насупоридам, 30 апрел насупоридам, 30 май насупоридам. ман акнун то 15 июн боз вақт дорам. июнам ман омад, метавонам ки ман акнун бояд супорам. нафарҳое ки 17 июн, 18 июн, 19 июн, 20, 21 то 30 июн вақти патент супории шумо ҳаст, шумо он числоҳоро ждад накунед. то 15 супоред, то 15 июн пули патентҳои худро супоред ва худо хоҳад чӣ хеле ки буд ҳамон хел рафтан мегирад. ҳамин историяи шумо аз 15 март қайчӣ карда мешавад, то 15 июн аз байн гирифта мешавад ва пайваст карда мешавад. буд 15 март, шуд 15 июн. дар байн ягон история нест. шумо пул супоридед, насупоридед, ягон чиз нест. супоридагиҳо дар июл мегузарад албатта. вале ки мо ҳамин чизро дидем дар амал.
хоб дар бораи патент дигар чӣ гум видео дар рӯзи баъд нашавад. дар бораи рейсҳо, дар бораи кадом число кушода мешавад авиасообщениҳо байни давлатҳо, як спискаи дароз дорам ки ҳама давлатҳо ҳаст дар он ҷо. ҳамин як 3 рӯз баъд видео мешавад. худо хоҳад албатта дар бораи ин ба шумо гап мезанам. дар бораи якчанд корҳое ҳаст ки коргарҳо пешниҳод кардагастанд, ба онҳо дурусттар гап занам, онро ҳам ба шумо гап мезанам. ва агар ягон саволҳо бошад дар инстаграми ман нависед. ман инстаграми ман чени зурам мерасидаги ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. ҳарчанки оли инстаграми ман ранги магазин не, ранги бозор аст, ранги торговый центр ашханакон хел. хуб дӯстони азиз, агар навор маъқул шудагӣ бошад ба ёру дӯстони худ паҳн кунед. ин наворе ки дар ин ҷо мебинед дар бораи ҳамун заводе аст ки мо рафтагӣ будем, бораи эпимедиум найл паста. надида бошед, марҳамат даромада тамошо кунед наворро. боқӣ ба ҳамаи шумо файзу баракат, барори кор мехоҳам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр дӯстони азиз, обуна шуданро фаромӯш насозед. то барномаҳои оянда.